салому алейкум дӯстони азиз, умедворам сиҳати саломат ҳастем. бародаро, мо интернет-магазини худмона кушода кардем. Интернет-магазини мо ҳамаи намуд аппарат, ҳамаи намуд асбоба ёфта метавонед. хубиш дар чия ки доставкаи бесплатна ва бо нархи арзон. силкаи телеграм дар комментария закрепит кардаге медонем харидорӣ мекунем ва бо нархи арзон доставкаи бесплатна равонтон мекунем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехарӣ. дастгирӣ кунед дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. муҳоҷирони муҳтарам, марҳамат, кадоме ки границара бошед ба сарҳади Қазоқистон, мо ба шумо як ширкати боваринок тавсия медиҳем. ширкати Акай Баҳром мебошад ки беҳтарин ширкат аст. мошинаҳояшон мошинҳои комфорт мебошад. марҳамат, аз Москва ва Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда, иншоалло ки ҳуҷҷатҳои шумо тахкарда меорад. муроҷиат кунед дӯстони азиз. аз номи канали мо Насим Реҷа ҳатман салом расонед. ба ҳаматон роҳи сафед. худо нигаҳбон. шербачаҳо лайкҳоро бизанед. анака мегзарем ба якумин хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. фавран фурӯхта мешавад. дача дар маҳаллаи ҷӯянгарони Ромӣ дар наздикии раҳи Калон ва дар лаби дарёи Кофарниҳон қарор дорад. хона дорои 11 сотиқ замин деэтажа мебошад. хона ва 6 дар хона иборат мебошад. хона падъабой тайёр карда шудагӣ аст. илтимос фақат харидори аниқ занг бизанед. нархша бардор 600 000 сомонӣ мега ва курси имрӯза бигирем 4 миллион 987 ҳазор рубл мешавад. марҳамат дӯстони азиз, хона дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. занг бизанед. телефонно бароятон аст 985 70 36 36. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. бардор маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ мо дар навори имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи саркишти Поёниш меган. 14 хона 9 сотиқ замин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархша бардор 480 000 сомонӣ мега ва курси имрӯза бигирем 3 миллион 990 ҳазор рубл мешавад. марҳамат дӯстони азиз, 14 хона хонаҳои калони хушрӯанд. нархи 480 000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе, деҳаи саркишти Поён. телефонно барои тамос 949 57 40 ва ҳамин рақамҳо занг бардор. маълумоти аниқтари хонаро метавонед аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, сеюмин хонаи фурӯшӣ мо дар навори имрӯза қарор дорад дар Левакан Сарбанд дар деҳаи Ботрободиш меган. сарошно хонаи фурӯшӣ дар Ботробод ремонти миёна 15 минут то Ҳоҷи Шарифа Қурғонтепара ҳастай. 8 сотиқ замина 3 дар хона бардор. хонаи фурӯшӣ сарошна нархша 150 000 сомонӣ мега. марҳамат дӯстони азиз, хона шкатуркадагиай дар атреза часпондагӣ хулоса барои зиндаги кана мешавад дар ҳолати миёна. мақсад ки гирифтӣ бо камтараки дига ремонтша мекунем барои зиндаги кана. нархша дӯстон 150 000 сомонӣ мега. ба курси имрӯза 1 миллион 246 ҳазор рубл мешавад. марҳамат дӯстон, занг бизанед. маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед ва подписия кунед. иншоалло ки навори оянда боз мошинҳои фурӯш меша. бинависед дар комментария ки навори оянда чӣ хел мошин ё ки чӣ хел хона пешкаштон кардем. фақат илтимос лайкҳоро бизанед ва подписияро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, хонаи навбатии мо қарор дорад дар ноҳияи Хурусон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хурусон, деҳаи Меҳнат Ободиш меган. 4 ҳуҷрага, 4 дархона, 3 калидор, гаражи мошинам дорад. ошхона, анҷомхона ва ҳоҷатхона иборат мебошад.
1000 метр то мактаб ва медпункт наздик аст ва кӯҳу адил барои чорвопарварӣ бе ҳар ҷои муносиб мебошад. Марҳамат дӯстони азиз, нархи хонара 150 000 сомонӣ мегӯяд. ба курси имрӯза бигирем бародаро 1 246 000 рубл мешавад. 16 сотиқ замина, 14 хона бародаро. ана хона камтар дар ҳолати миёна аст. вақте ки мақсад гирифтед шикатурша аз нав мекунед, дар ҳолати беҳтарин мешавад. нархаш 150 000 сомонӣ. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, панҷумин эълони мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаиш мегӯянд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат электромонтаж ва шикатуриш дарунаш ҳастанд. хона ҷои беҳтарин дай 8 дар хона 12 сотиқ замин. барои одамое ки мақсад хонааш бисёр бошад, ана 8 дар хона бадо 12 сотиқ замин. сарошна бо нархи 450 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ана ба курси имрӯза бигирем бардо 3 740 000 рубл мешавад. барои ғарибон мақсад ки мо намақадар хонаҳои деэтажан ё ки сеэтажан ёфтесем, марҳамат номеро бароитон замин маъмул аниқтари хонаро аз худошон дастрас кунед. дӯстон, шашумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Исмат Шариф, 4 дар хона 6 сотиқ замин. сарошна хона фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ. оби све доимӣ дорад, ягон камбудӣ надорад. харидори конкрет мебошад, бо савдо мешавад. хона дар Данғара, деҳаи Исмат Шариф, кожазаводиш мегӯянд. 4 дар хона 6 сотиқ замин бо ремонти хуб. нархша дӯстони азиз 290 000 сомон мегӯяд. ба ҳама чизу чорааш мақсад фурӯхта мешавад. ба курси имрӯза бигирем 2 410 000 рубл мешавад бародаро. 6 сотиқ замин, 4 дар хона. мақсад дидесен хона чӣ хел ҳастад дарунаш. марҳамат дӯстон, зай мезанед, маълумоти аниқтари хонаро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва дӯстони азиз, ҳафтумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Лоҳуруш мегӯянд. хона фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ воқеъ дар даромадгоҳи Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, деҳоти Лоҳуруш мегӯянд, деҳаи Алабайтай, пеши мошинбозор. хона 4 сотиқ замин иборат буда, дорои 3 дар хона, коридор, амборхона, баня, ҳавзи об дорад. нархша бардори 160 000 сомон мегӯяд. ба курси имрӯза бигирем 1 330 000 рубл мешавад. марҳамат дӯстон, телефоно барои тамос 915 51 95 79. ба ҳамин рақамҳо зай мезанед барои маълумоти аниқтари хонаро метавонед аз худашон пурсон шавед. дӯстон, аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед ва подписатсия фаромӯш накунед. иншоалло ки агар дар ин хона, дар ин видео ки наёфтем масъалаи ягон хонаи арзон, боз иншоалло ки мо ҳаракат мекунем дар видеои оянда хонаҳои арзонро пешкашатон гардонем. дӯстони азиз, хонаи навбатии мо қарор дорад дар шаҳри Кӯлон, деҳаи Гулбоғиш мегӯянд. 7 сотиқ замин, 4 дар хона. хона мақсад ки оби ҳавзи панҷхонага дорад бародаро. падвал, веранд, баня, ҳезумхона, ошхона, гараж, дарахтони мевадиҳанда дорад. гирди ҳавлӣ, полни маҳкам аст. зарурам мефурӯшам. нархша бародаро 170 000 сомонӣ мегӯяд. 4 дар хона бо ремонтҳои замонавӣ, 7 сотиқ замин. ба курси имрӯза бигирем дӯстони азиз 1 413 000 рубл мешавад. телефоно барои тамос 985 45 16 13. ба ҳамин рақам зай мезанед бародаро маълумоти аниқтари хонаро метавонед аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, нӯҳумин эълони мо дар навори имрӯза замини фурӯшӣ равон кардан аз тарафи подписчикҳо. кадме ки аз шаҳри Кӯлоб бошад, лайкҳоро бизанед шербачаҳо. дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад қитъаи 4, маҳаллаи Заринқулуш мегӯянд. 8 сотиқ замин, 300 метр дуртар мактаб мебошад бародаро. 2500 дона дига сементблок дорад дар ҳамин замин. ҳолаташ хулоса барои обак, мақсад ки дар назд об ҳам ҳастай, ҳамсоярам зиндагӣ мекунанд, аз ҳамсоя свет мекашӣ меёрӣ. нархша бародаро 35 000 сомон мегӯяд. ба курси имрӯза бигирем
290,000 рубл мешавад. Срочно фурӯхтан дар Украй 35,000 сомони 8 содиқ замин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. Маълумот дӯстон аз номерҳои 2371 номерҳои ватсапаш 3950 номерҳои дастиш. Зангзин аз номи канали мо ҳатман саломат бардор. Худо нигаҳбон, дастгири шумо пешаи мост. То видеои оянда дӯстон дар паноҳи Аллоҳ бошед.